Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубе назин. Духтараи хушрӯй, ма бо омадем мағозаи донаги қанду донагиҳои ба маза. Сникерсо якум сорта бинен духтаро 85 сомон, Аленка 90 сомон. Даҷа бисёра қанди 85 сомоншон, киткатам, твикерс, марс, вучай, киткат хулоса чанд намуд дош ҳастай 85 сомониай. Ина каси даставка мехоҳ қанду донагиҳо марҳамат. Ма рақамҳоро мондам дар рӯи экран. Метонен дар WhatsApp روی اکران بدن نویسین. شما دستورات میپرته یگانم قنداره ویبر میکنین زکاس میکنین دستافکار روان میکنن دهنی خدمت پیش که آب کشد نیشکالات بدین چه فسونای برای روی دسترخوان کسی امکانیتی یگانجا رفتن نداره بازار بمدن نمیتونه مغازین رو بدن نمیتونه این زنگ میزنین پیش درتون ده همه نمودی قند دونگی رو دستافکار میکنن نه رفایل دخترکو коробкой کالونش بده چند نمود چای خلاصه любой намуд қан ҳастай пачкаи калон пачкаи майда коробка бе коробка упаковка бе упаковка килоакин любой хел доран ба наботои нихали вай доран чупа-чупс бигемтона хели чикадаган чӣ меганам хели вай пластмаса кусуна фаромӯш мекунам наботи вай хели чупа-чупс бигем хели набото доран ҳазор як намудаи парварда хурмо ҳай бодом ҳай донаи каду ҳай хурмои ҳаҷӣ ҳастай духтаро чор мағз хайни хели қанфитакои вайш ҳастай ранга ин хурмоҳошон духтаро вибр беҳад бисёрай баъди хели ҳавло ҳастай ина ҳавлои туркӣ бошад эронӣ туркӣ ина духтаро ҳавлошонам чанд намудош ҳастай касе ина туҳфа бурда мехоҳад метавонад аҷа заказ кунин ё упаковкаҳои аделни ҳар намуд упаковкаҳои фасон доранд вай мекунанд упаковка дашмона мегиранд фасон мекунанд равон мекунанд как подаркадай хулоса фундук ҳаста духтаро пучоқуш бепучоқуш жардни бежардни анаи шоколадои дубайский бо ҳаста ира бинен ҳам видиш хушрӯя ҳам маззаш беҳад ба мазза чанд расветка дора нишкаладошонам ҳастай духтарако анами кунҷитори бисёре дома ама маззаша пурсидам яқатем маззашам беҳад ба мазза ҳай вичам беҳад хушрӯй некасе дастафка мехоҳ марҳамат мармелодҳо ҳастай чанд намуд меваҳои хушк ҳастай не пистоҳо ҳастай 85 сомон то 180 сомонай бодоми ба пучоқ бепучоқ чанд намудай ина мармелодҳо чанд намудош ҳастай бо духтаро аҷоибот ина банани қоқ киви қоқ хулоса бисёр намуди меваҳои хушк мебошад баъд аҷо шоколадои нехали ҳастай бо упаковка нехали шоколадои да коробка килоаки карда мондаги ҳастай зифир ҳастай духтаро зардолуи қоқ чанд намуд хулоса ҳам барои туҳфабарӣ ҳам барои рӯи дастархон ҳама намуди чиза доранд ҳавлоҳо нехали килоаки доранд бо ина каси дастафка мехоҳ марҳамат метонед дар WhatsApp рӯи экран буда нависед бозори корвон духтаро фажака кати медорен дар омада баробар мағоза аз тарафи дасти рост мешавад мағозаи апаи нилуфар ҷошон маълуме